хона дар рӯ ба рӯи маркази савдои Саудат дар яке аз беҳтарин домҳои шаҳри Душанбе ҷойгир мебошад. Доми Сити Мол худи хона духонагаи пурра, ҳама ҳуҷраҳояш қати ошхонааш треза дорад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 82 микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф эстакадаи 82, инҷо KFC, маркази савдои Саудат ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Дар бино 3 талифт аз дӯстони азиз ва аҳамиятиет ки дар як падес ҳамагӣ 4 хона мебошад ва худи хонаи фурӯшӣ. Навормона то охира тамошо кунед. Ҳозир камтар пас нархи хонаро эълон мекунем. Инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 85 метри квадратӣ дар 14 шунаи бинои новостройка. Худи бино аз 20 ошшона иборат мебошад. хона дар минтақаи беҳтарин дар доми беҳтарин ҷойгир мебошад. ошшонаҳои аввали ҳамин домда маркази савдои Сити Мол аст ки дар он ҷо дилхоҳ чизро шумо ёфта метавонед. Дӯстони азиз, маркази савдои замонавӣ. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $1150. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. хотиррасо мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. то боздид.